намешава ки ай Россия парвоз кни Узбекистон, баъд ай Узбекистон бирай Тоҷикистон. Бе регистрация 93 рӯзи дига бигардан. Дар бораи кара пранк камтар маълумот медоди. Кори ҳавай чиши? Ассалому алейкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Видеои нав ҷавоб ба чандин саволҳое, ки ба мо пешкаш кардагӣ буданд. Ҳозир комментарияҳоро мехонем. Хушхабар: аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдорои ҳалро меёбанд. Барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. Бо соф савдо бошед. Дастсафка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. Инак нависай Зокиршо. Ассалому алейкум акам. Мо метонем через Узбекистон ба Москва равем. Мо як чанд рӯз пеш як навор пешкаш кардагӣ будем. Дар анҳамҷа мо қайд кардагӣ будем, ки ҷумҳурии Узбекистон бо 48 давлат ана парвозҳои хича шуруъ мекунад. Яъне бо 48 давлат дараҷа дохили шидагӣ буд Тоҷикистон. Ва агар Россияро дар назар дошта бошед, Россия дохили шидагӣ нест. Дар анҳамон 48 давлате, ки Узбекистон бояд рафтуои ҳавои хича оғоз бикунад, дохили шидагӣ нест. Яъне ки шумо наметонед Москва рафтан через Узбекистон, агар ки ягон тағйироти иловаи дигар дохил нашава бу. Самир Алимов нависай: салом бародар, намешава ки ай Россия парвоз кни Узбекистон, баъд ай Узбекистон бирай Тоҷикистон. Чӣ хеле ки ҳозир мо қайд кардем бародар, ҷумҳурии Узбекистон дар анҳамин рӯйхати 48 давлат Россияро дохил кардагӣ нестай. Ба ҳамин хотир мутаассифона айни ҳол намешава. Мумкин ягон тағйирот агар ки ворид шид, баъдан боз иҷозат диҳанд. Ибодулло нависай: ассалому алейкум бародари азиз, дар бораи кара пранк камтар маълумот медодӣ. Кори ҳавай чӣ шид ва агар кори ҳавай дар ҷумҳурии Тоҷикистон мешид, аз назари қонун чӣ хел ҷавобгарӣ дошт? Ба фикрам ки бачаи бечорара беҳуда бегуноҳ дар ҳамҷа маҳкам кардагиянд. То айни ҳол як камтар сухан мегуфтӣ. Дар бораи рафтору кирдори кара пранк, яъне як пранкери тоҷик, ба ҳамаи мо маълум аст, ки тӯли чандин моҳ пеш ана ғавғои ҳавай дар шабакаҳои интернетӣ зиёд буд. Аз сабаби ана ҳамин пранки кардагиш ба хотири беморӣ, яъне ки беморӣ ана ҳамин хитоӣ чи пранке дар Москва мекуна ва мутобиқи қонун агар ба назар бигирем, дар моддаи 237 кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ дар бораи вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ, яъне и дар қисми якумш омадагӣ. Агар аз назари қонуни Тоҷикистон ба назар бигирем, моддаи 237 қисми якуш дар ана ҳамин гуна пранк ва дигар кирдорҳое, ки тартиботи ҷамъиятиро халалдор мекунанд, ана мақсад рост мегира ва тори мекира. Албатта ки агар дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ана ҳамин гуна кирдорҳоро ба амал биёя, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешава. Ва дар мавзӯе, ки судуш чӣ хел шид ва чӣ хел қарор дора, ҳоло ягон маълумот нест. Ҳамин қадар маълумот аст, ки судуш бояд моҳи июл бигзара ва то айни ҳол дар СИЗО қарор дора, яъне дар ҳабси пешакӣ қарор дора. Фарҳод Ахмедов нависай: ассалому алейкум ака, регистрацияи ма 5 май тамом шидагӣ буд, баъди 15 июн ман метонам ба ҳамин регистратсия гаштан гирам ё чӣ кор кардан дар кор? Камтар мефаҳмондем бародар ҳамира. Дар бораи регистратсия ва патент, ба ҳамаи мо маълум аст, то 15 июна дар Федератсияи Россия патент бекор карда шидагӣ буд ва боз ана ҳамин чандин рӯз пеш аз тарафи президенти анамун мигрантои Федератсияи Россия қарори нав қабул шуд, ки ана аз 15 июн патент пулуш пардохта мешава ғайр аз регистрация. Яъне ки 93 рӯзи дига шахсое, ки регистрациёшон буд шидагӣ, метавонанд бе регистрация 93 рӯзи дига бигарданд. Чӣ хеле ки худат қайд кардӣ бародар, ба ана ҳамун қарор агар ай назар бигирем, ба қарори буровардагӣ 93 рӯзи дига муҳоҷирон аз пардохти пули регистратсия озоданд. Лекин бо дарҷа чандин бародарои дига қайд мекунанд, ки и гапа хабаро ҳамаш дуруған асос надоранд ва мутобиқи қонун гуфтестам, ки ана ҳамин чиз президенти мигрантои Федератсияи Россия қарор қабул кардагӣ 93 рӯзи дига ҳамаи муҳоҷирон метавонанд бе регистратсия озод бигарданд, не ки патент пули ҳатман супорида мешава.
Федор Иванов навсай. Ассалому алейкум акам. Мо дар Қазоқистон, Чхел, Узбекистон бурем. Ай уҷа билет харем. Тоҷикистон равем. Бигин вазият мо безебай. Ай Қазоқистон. Ана ҳамин рӯзҳои наздик чанд ҳафта пеш чандин муҳоҷирро баргардонидан ба ҷумҳурии Тоҷикистон. 5 автобус аз ҷумҳурии Тоҷикистон равон кардагӣ будан. Ана 250 нафар ба назарам муҳоҷирро оварда будан аз граница Қазоқистон. Ва боз ана рӯзи 19 июн, яъне ки дирӯз як қарори дигар қабул шуд, ба ҳисоботи миёна 650 нафар муҳоҷири дигар дар граница Қазоқистон дармондагиро бояд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамашона баргардонанд. Ва мумкин ки имрӯз баргардонидагӣ бошанд, лекин қарор рӯзи 19 июн баромада буд алакай ки муҳоҷирое ки дар граница Қазоқистонан ҳамаш оварда шаванд. Инак бародарои азиз, ҳамин буд имрӯза навори мо. Дар инҷа бештари бародаро қайд кардагиянд дар мавзӯи кушодашави границаҳо ва парвоз кардани аз самтҳои давлат ба дигар давлат. Мо қайд карда будем ки аз рӯзи 25 июн, яъне аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия парвозҳо мешавад, яъне ки чандин парвозҳо мешавад барои баргардонидани муҳоҷирое ки дар мондагиянд ба ватан омаданиянд. Ва аз 1 июл боша ана парвозҳо кушода мешавад байни Тоҷикистону Узбекистон ва Дубай. Ва дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем, видеоҳои нава мунтазир мешем. Дар панои Аллоҳ бошем амакасан. Нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. Он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд.